сумора гирифт. Хулас рафтем хонаро дар Натарус ба номи худаш гузаронд. Рафт бародари Маюма ай хона пеш кард. Ҳозир бародари Маюма дар хонаи иҷораи Ширагия дар ҳолати вазнин дар ҳолати беморӣ аст. Чорум отделение будам вақте ки аз онҷо баргаштам дар хона ба ман духтарчам суол кард ки 3 нафар омадан шуморо сурох кардам падар наёфтам. Ман савол додам ки буд, гуфт 2 нафаршам хеле бад амаким қатишон буданд. Сабаби варам будан, яъне ки тамоми узи бадан варам будан, ишками хона намебурам. Маҷбур кардан ки мебурой. Önce korumuma devarım griski yamamedosun. Omadam astadagi gristagi dilim soğukta kaç kokuna. Oman kaçın yak muşinda borum kangırftan buradanım. Dayak jöre şon dodan ki da uca sab zindagi namikna. Ftuma dayıca nameton katima arda kasanı khayır. İbayin damu kordor nesem qarza qatiki giriftagiyan. İbayin damu dakholat kadagi nesem İbayin damu namedunisem aki qarz ura chkhel qarz ura. Мисол ҳам халқа фоиз дод чанд касоро бехона дар кард ман ҳолатошам медонам. Хона боша хай қимат боша марҳамат бурем бубинен намира чора бубинен набина хай. Дари хонаи набудроли сиёмкашка бубин ягон каси наги намекна эхнакия. Садофа нами гудако ки мепечам бода унҷа зиндаги мекунам. Ина светадина ним соат накшем хонаи хурх намешам. Мисол рафтем милисахона рафтем милиса шаҳри Кулуб рафтем муроҷиат кардем ягон чора надид. Прокуратура рафтем ваъдам карданд. Аяму агон сум гирифтагӣ будан аввал мара ваъда карданд конкретно ки корот чия вумагател мешава ина хеле мешава кори ту ҳалай ваъдам карданд рафтем дамбулати я 15 рӯзи завом карда корум ягон чораҷӯӣ накарданд. Остак ҳатвотум додам қоғаз доданд ки кори ту суда мешава. Хай бо суда дидан дар кор.